Оча, биё, кати ма съёмка бикӯ, илтимос. Не, Сабрина, ман фарбе шудам, намехоҳам. Ай, мани фарбе шудам. Сниматься кадан. Мани фарбе шудам, биё, кати ма съёмка бикӯ, ки кати ту ука фарбегим наметава. Ну, намеформ, хай мани. Созита. Уже съёмка кадестай. Салом, дӯстони азиз, умедворам, ки ҳама шумо хуб ҳастен, сиҳату саломат ҳастен. Ай, сар мекунем, давай. Не, ай, сар намекунам. Чӣ ба? Охи, биё, кати ма съёмка бикӯ, пожалуйста. Ма фарбе. Чӣ бо, охи? Фарбеи чӣ? Нормальный бигӣ, тез чӣ гап зан, чизои фаберлӣ каби розӣ. Ма фарбе шудам, биё, кати ма съёмка бикӯ, пожалуйста, оча. Хай, ука дига фарбе шуда, ки руд да кадр намеоя. Биё, кати ма съёмка бикӯ. Не, ози ман чӣ кардам, хидма тарозу да кашидим, ма фарбе шудагим. Не, дига намебурам болои тарозу, зиқ шидам ина. Мани дига намебурам тарозу, да, рости гап. Мани фарбе шудам, чӣ кор кунем дига? Дута фарбе шиштан хонада, намедонам, чӣ кор кунам. Ҳасте як духтарак, як абаҷон, апай Фарзона, Фарзона Абдумаликовна, марафон запускать мекунад. Надо нам, оча, записаться обязательно. Чӣ мекунад? Марафон по похудению, худеть мекунем. Хароб мешем. Хароб мешем, хушрӯ мешем. Дар 2 ҳафта ай 4 то 12 килограмм хароб. Кия худаш бобо, ягон кас бухчам хали? Э, не, я и точно не, и точно нутрициолог, квалифицированный, дипломизированный, специализированный нутрициолог, диетолог и фитнес-тренер. Го, бахто, я тебе серьезно говорю, оча, биё, записаться мекнем. Го, конечно, диплом. Через интернет? Го, записаться мекнем. Ука кимат неста, вообще нархаш дастрасай. Вот вообще стоит этих денег. Дар 2 ҳафта. Има точно мирам, Сабрина. Веса мепортаем. Го, точно будет, бурем. Даже Ба чӣ хеле мекунӣ уҷа? Ӯ тренера ҳам машқ мекунӣ ва ҳам, мисол, ягон меню аввал мекуна? Ҳо, меню составить мекуна, подходящее вам. Ман шунавидам, чизе ки дар хона аста, ҳамун меню мекуна, мека чӣ бихо, чӣ нахоҳ. Да, не надо какие-то супер там продукты покупать, вот чиз ҳаста, например. Лекин ман шунавидагим дар бораи ҳамун. Ҳо, ман шунавидагим, ман шунавидагим. И в чем фишка вот этого похудения ай апай Фарзона? Фишка в том, что кор мекна даже кати одамое, ки саломатишон у кого хуб нестай, да, например, касали қанд, инсулин, вот ай рӯи анализошон уже мефаҳма апай Фарзона. Конечно. Чхали будет способ, да, питания. Да, конечно, хондагиай. Диплом дора. Барои мин надо нам точно записаться, очень. Точно, ай 4 сол, ай 4 кило то 12 кило. Ай 4 кило то 12 кило. Как раз. Как раз ма будет 4 кило бупартов. А то чайка будет бупартой. Ма 12 кило. А, еще кор мекна даже кати кӯдакон заниматься мекна, кӯдакойки, например, ну, касал, касала, например, касали. Ожирение дора. Ожирение дора, ну, вот что-то такое, А мешава, да? Родителёшон чӣ кунанд? Ҳо, мешава, да, кати, ну, родителёшон записаться бикна, и уже родителёшон, да, бифаҳмона, ну, конкретный способ, да, питания. Ой, у тебя будет обязательно записаться бы к ним на следующий марафон. Бо машина видам, ки амиза, ки Фарзона группа дора дар WhatsApp ё ки дар Telegram буд. Химчамиён ном дора. А, Химчамиён, да-да-да. Химчамиён мешем. Короче, дӯстони азиз, бонувони азиз, шумони агар харобшавӣ бошен ё ки просто барои саломатитона, марҳамат, марафонда записаться бикунен. Апай Фарзона мегзарона марафон кати группа или индивидуально, кати худутон, да, только. Отдельно. Вот, отдельно. Зур мекия. Ҳо, короче, ссылкаша да таги видео мемонем, записаться. А, ту сурати аморо тамошо кардиста буди, чанд қа одамош, клиентош хароб шидагиана? Да. Дар 2 ҳафта 6 кило, 8 кило, 10 кило партофтагиан. Конечно, конечно, это все отзывош ҳастан, это все проверено. Вот, бояд мони бирем, обязательно записаться. Конечно, дӯстони азиз, биёен, ҳамроҳи мо мерем, ҳама каса. Ҳамакаса мерем. Мешем, хушрӯ мешем. Подписчиков. Барои красоты не, барои саломатӣ. Конечно, в первую очередь барои саломатитоно. Вот. Саломатитоно обязательно нигоҳ кунен, обязательно хушрувак записаться бикунен, баъд хушрувак бишен. Баъд дига кати очам мо видео мекунем, уверена, дига намегем. Камера меғинҷам. Да, камера меғинҷем ҳардум. Зур неки. Ина мехел, хай, дӯстони азиз. Рақамош обязательно бинависем, что бонувони дигар немисол чӣ кунанд. Барои бисёриҳо ҳам хеле чӣ мекунанд, мепурсанд, ки барои харобшавӣ ягон чиз ҳаста, ам хеле ҳасира. Мо дорем барои харобшавӣ, лекин бо қатъи специалист заниматься кардан бо вообще дигая. Ҳо, специалист шумода подробно ҳамаро мефаҳмона, шумо мефаҳмен и как это, со спокойной душой уже мекнен чизи букатон специалист. И на, короче, дӯстони азиз, обязательно записаться бикнен, не пожалеете.